аз соли 2013 вақте ки интихоботи президентии Тоҷикистон гузашт ва як гурӯҳ аз расонаҳо хеле фаъол буданд ва як гурӯҳ аз журналистон ҳам фаъол буданд ва баъд аз соли 2014 ман фикр мекунам ки суҳбати шахсони алоҳида ва ё суҳбати мақомоту бо ҳамин рӯзноманигорон доир гардид. Албатта ман намегӯям ки ин суҳбатҳои фишорӣ ё равонӣ доштанд. Ин суҳбатҳое буданд ки як нав огоҳӣ ба хабарнигорон медоданд. ман худамам дар ин суҳбатҳо иштирок кардагӣ ҳастам ва ин суҳбатҳои тахассусӣ набуданд. Албатта ин суҳбатҳо суҳбатҳои як нав дар дури нохунак фаҳмондадиҳӣ буданд ва шояд баъди ҳамин бале суҳбатҳои ғайррасмӣ ва шояд ҳамин чиз боис гашт ки бисёре аз рӯзноманигорон хуб намедонам ба хотири зиндагишон буд, ба хотири фарзандошон, ба хотири ҷои коршон буд ё ки ба хотири ҳадақал зиндагӣ кардан дар ин кишвар каме ақиб рафтанд ва қисми дигар ҳам аз кишвар берун рафтанд ва ҳамин чизо шояд боис гашт ки бештарро даст ба худсензура бизананд. озодии матбуот замоне имконпазир мешавад ки рӯзноманигорон аз пуштибонӣ бархурдор бошанд. оё чунин пуштибонӣ ҳаст дар мо? агар журналистикаи тоҷик ё журналистони тоҷик ё матбуоти мустақили тоҷик ягон пуштибонии қавӣ медошт ё як ҳамбастагӣ ҳамраъии қавӣ медоштанд, ҳоло ин вазъияте ки мо вазъияти буҳроне ки дорад асар мегузаронад шояд ин ҳолатро надошт. ба назар мерасад ки журналистони фаъол кишварро тарк мекунанд ва баъзан расонаҳои маҳаллӣ низ баста мешаванд. паёмадҳояш ин аст ки аввал ин ки аз берун то андозае метавонанд ахбори носаҳеҳ гиранд, яъне ки ҳар кас метавонад имрӯз ба дилхоҳ манбаи худ дар хориҷ ҳар ахбореро пешниҳод кунад ва онҳо пахш кунанд. ин бар зарари миллат, бар зарари давлат тамом мешавад. ин як хатар. хатари дуюмаш ин аст ки вақте ки як нафар дар кишвари худаш ҷои кор намеёбад ё озодияш маҳдуд мешавад ё ҳарфи худаша гуфта наметавонад ё суханаша гуфта наметавонад, вақте ки ӯ як минбаре меёбад дигар аз он ҷо тамоми харчша талоша ба он медиҳад ки бо як нафрат, бо як бадбинӣ ва эҳсоси бад ва дигар тамоми ҳамон меъёрҳои ахлоқии журналистӣ ҳамаро зери по мекунаду ҳамин чиза мегӯяд ба мардум. ҳамеша бояд талош кард ки ҳамин қишри огоҳ, ҳамин қишри рӯшанфикр, ҳамин журналистон ҳама ҳаминҳо дар кишвар боқӣ бимонанд ва аз ин ҷо маълумот пахш кунанд, аз ин ҷо фикрашона буганд. баъзеҳо бар ин назаранд ки ҳамин маҳдудсозиву тарк карданҳо, масалан аз кишвар рафтанҳо то ҷое як паҳлӯи хубам дорад ки ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ хеле фаъол шудаанд ва он ҷо ба як майдоне табдил ёфтааст ки нисбатан озодтаранд меандешанд. иттилооти дар назарам алтернативӣ, яъне иттилооти дигар аз тариқи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ гирифта мешавад ва инам ҷиҳатҳои мусбиву ҷиҳатҳои манфиқша дорад. ҷиҳатҳои мусбиш ин аст ки ҳанӯз ҷомеа зинда аст, ахбор вуҷуд дорад, иттилоот вуҷуд дорад, яъне ба ҷуз аз шабакаҳои расмии давлатӣ боз як чизи дигаре ҳаст ки метавонад озодона фикраш унҷа гӯяд. ин тарафи мусбиш. тарафи манфиш ҳамон аст ки ахбор метавонад носанҷида бошад ва гурӯҳҳои зиёди мардума дар ин ҷо ҷалб кунад ва метавонад ҳамагӣ як ахбори носаҳеҳ ё ки як хабари нодуруст тақдири як кишвар ҳал кунад. дар нашри матлабҳои яктарафа ва супоришӣ баъзан ишора ба сӯи фабрикаи ҷавоб мешавад. пушти ҳамин гуна фабрикаи ҷавоб кадом гурӯҳ метавонад бошад? бубинед, масъалаи фабрикаи ҷавоб як масъалаи доғ дар матбуот шуд ва чизе буд ки ман фикр мекунам ин шаъну шарафи кишвари мора, шаъну шарафи мақомоти мора, шаъну шарафи дигар идора, ҳатто худи расонаҳои давлатиро шояд дар фарози таърих бисёр бад ба намоиш бигзорад. яъне ин чизе буд ки аз аввал бояд ба ин даст намезаданд, рӯи рост меомаданд аз ҳамун тариқи газетаҳошон, аз тариқи телевизионшон ва ҳарфшон мегуфтанд, ҳеҷ гап надошт, ҳеҷ ҷо иваз намешуд. вале ташкил кардан ба ин ҳад, масалан ба тамасхур кашидан, зидди ягон нафар мавод навиштан, инҳо ҷамъ мешаванд. медонед, зиндагӣ имрӯз нест, фардо нест, фасфардои дигар ҳам нест. зиндагӣ бо оянда дорад, идома дорад. як рӯз ҳама чизе ки мо менависем ошкор мешавад, ҳар амали мо ошкор мешавад. он вақт аст ки як шармандагии бузург мешавад ва ин чиз ҳеҷ чиз надод. хуб ҳозир ҳар кас ҳар гумон мезанад, вале ин ки
کسی اونها را برای تحقیرشان به جواب نمیکشد، زیر کدام فشار قرار ندارند و آزادانه فعالیتشون را پیش میبرند. خب دیگر با تمام وش میتواند که باید از حکومت این سوال کرد.